Кӯшиш доранд, ки ҳарчи бештар хошоки дурушт ҷамъоварӣ намоянд. Ғур чӣ худ ба худ ғурғур доред? Ҳаворо мегӯям, мебордагӣ барӣ тирамо мумкин борон борад, валло нисфи алафам дар дашт. Коч, ту бояд бинӣ, ту бояд бинӣ, ин намемонад, ки дар замин расаде. Бояд бинӣ. Овае ки ба замин расид, насиби духтарони ту мешавад. То пул дода хара чорнал кардана вай барои духтарон се-чор тағора хезони ҷо тангӣ мекунад. Гапҳоят мисли дунё ягон ҷои рост надорад. Ту худат нағз медонӣ, нағз медонӣ, ки ҳозир нархи хар дар бозор аз нархи гови ҷӯшоӣ баландтар. Намоишномаи «Моҷарои сари пода» аз рӯи асари драматурги шинохта, ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Нурулло Абдулло, дар таҳияи ҳунарпеша, коргардони Театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов Нозим Меликов рӯи саҳна омадааст, ки 9 нафар ҳунарпешаҳои театр барои офаридани нақшҳои гуногун дар ин намоишнома банд ҳастанд. Дуруд, бинандагони гиромӣ! Барномаи навбатии «Нақш» аст ва айни ҳол бошад, бо яке аз қаҳрамонҳои ин намоишнома, ҳунарпешаи шинохтаи театр Насриддин Нуриддинов суҳбат хоҳем кард. Салом, сипос мегӯем, ки даъвати моро рад накарда, имрӯз дар барномаамон ширкат меварзед. Хуш омадед. Обод бошед, хуш омадед ба ин даргоҳи муқаддаси театр. Саломат бошед. Дар ин намоишнома шумо бо тахаллуси Коч нақши як марди деҳаро меофаред ва ҳардаму ҳар лаҳза аз тирагии ҳаво мушавваш хотир ҳастед, то алафҳоятон зери борон намонад. Каме атрофи ин қисмати намоишнома нақл мекардед, марҳамат. Дар ин намоишнома нақши ман, чӣ хеле шумо гуфтед, ин нақши Коҷ аст. Коҷ чӣ маъне дорад? Коҷ яъне ин каҷала, каҷ гӯем, аз каҷ гӯем, маъни каҷ аст, ки ин биниш каҷа дар образа бини ман ҳаққай дар ҳаётам хеле, ки ин дар ин пьесаи Нурулло Абдулло коҷ бини каҷала мегӯянд. Вақте ки ғур вақте ҷанҷол мешавад, бинит каҷала мегӯяд, суханотам каҷала аст. Ин маъне дорад. Агар як аҳамият дода бошед, дар ин пьеса ҳар як персонаж, ҳар як образ ҳамун хислату хусусияти худша дорад. Масалан, мо коҷ, гапҳои мо коҷ ғайбат мекунад, як каса бад мекунад, корҳои каҷала мекунад, корҳои безеб мекунад гӯем. А ғур авҷа аста, ки ғур доям ғурғур карда меистад. Инҳо ҳама лақаб доранд ва лақаби манам Ғур аст, яъне бисёр ғурғур мекунад, фақат кораш ғурғур кардан, паси кас сухан гуфтану чӣ кард. Аз ҳама чи розӣ нест, аз худам розӣ нест, аз худашам розӣ нест ва намедонад барои чӣ. Ва бадбахтона қаҳрамонҳои мо айби худро намебинанд ва ҳама вақт дар пайи кофтани айби дигарон. Ё воҳима ҳаст, як нақши дига аст, ки воҳима ҳар як гапа воҳима карда гап мезанад. Ҳар як мушаххас аст, характер, хислати, образи ҳамон чи худаш дар ҳамин пьеса гуфта шудааст. Барои ҳамин ин нақши манам, нақши Коҷам, яке аз ҳамун нақшҳо аст, ки як хислату хусусияти хоси худаша дорад, аз дигараш фарқ мекунад. Мисал, ҳар як нақш ай образ, хислатош фарқ мекарда меистад. Барои ҳамин ин нақши Коҷам мисли дигар персонажҳо яке аз ҳамин нақшҳои ҳамин пьеса аст. Садои радио ҳам як ҷузъи ҳамин намоишнома аст, ки ҳар лаҳза хабарҳои нав тариқи радио пахш мегардад. Аммо барои ман як чиз муаммо аст, ки чаро деҳқонон дар ин намоишнома садои радиоро намешунаванд? Ин вобаста аз коргардон аст. Коргардон аст, ки дар ҳамун дар фони ҳаёту зиндагии ҳамин сари пода аз ҳамун чиз, ҳамин драматургия аст, ки таърихи тамаддуни мисола мо ҳаминҷо аз аввалаш оварда оварда ба ҳамин ҳолати ҳозираи ҳамин сари подае, ки зиндагии ҳамино қариб баробар мекунад, ки таърих чӣ хел буду, ҳамин ҳозир дар ҳамин вазъият чӣ хел аст. Ин вақте ки ӯ ношинос мебиёд, аскари муғул мебиёд, ки ино метарсанд, ҳамин ҳолате нишон медиҳад, чӣ хел таърих ҳамин дар гузашта буд. Такрор мешавад ҳаминҷа, фон мера. И қаҳрамон ино намешина, ино ҳуши ино фақат дар гов, дар мол, дар раъду барқ, дар зиндагӣ, душмани якдигар, ин ғайбат мекунанд, ҳамин қатъи ино масруф ҳастанд дигар. Ино радиоро гӯш намекунанд, саргардони ҳамин задухӯрди байни якдигараш ҳастанд ино. Ини ҳолат аст буда. Ҳоло ман мурдаю шумо зинда. Мебинем. Мебинем бо ин қавме ки дар ин қишлоқ мондааст. Ин мулки ҳазорсоларо дар санҷакиш аввал сел мебарад. Ман гуфтаму шумо шунидед. Ман рафтам. Э, но ту як дам сабр кун, мо мардум ҷамъ шаванд. Ҳар ҳар рафтам чӣ рафтӣ? Ин қадар воҳима накун. Воҳима! Има чиро воҳима кардам? Бурай багали занатон нахеста алакай гапҳои даҳонатон. Ҳамин қадар хатар наша воҳима, ман воҳимаи нурро гуфтам. Э, биёе. Воҳима бия часпонем кани. Дина гоҳ да пода набуд, баъд фаҳмид ай пода гурем. Эҷодкор аслан ҳунарманди театр дӯст медорад вақте ки дар бараш ҳамбозе бошад ки вая фаҳмад, вая дарк кунад, ба вай кӯмак кунад. Ва Нуриддин ҳам яке аз ҳамин нафарон аст. Як ҳаҷве аст ки паси ин ҳаҷв хеле хеле дарду фоҷиаҳои сахт нуҳуфта аст ва намедонам акнун то куҷо мо ба мо муяссар гашт ки ин дарда, ин фоҷиара, ин бадбахтия дар баробари танз, дар баробари ҳаҷв ба бинанда бидиҳем. Намедонам то куҷо ба мо муяссар шуд. Аслан дар ин намоишнома мардони деҳа на танҳо барои чорвоёнашон ба сари пода мебароянд, балки дар ин мавзеъ имконияти мубодилаи афкор доранд. Порчае аз ин намоишномаро якҷо тамошо мекунем ва боз сари суҳбат бармегардем. Писараш маро ба хона таклиф кард. Даромада чой нӯшидем. Ягон гапи пасту баланд нагуфтем. Воима худаш дар хона набуд. Ё воима ту куҷо будӣ? Говковӣ рафта будам. Зор монда шаб шохбандашро канда аз оғил баромада рафта. Ту воҳима таи гапу кора надориса, як воҳима накунӣ ки? Арзанак гунҷиш хӯрад, шароқа бедона. О говат худаш аз ҳавлӣ баромада рафтаасту ту аз навбати подаи ман дума гирифт. Гӯш кун бачарон, бия ҳамин кора ту роварӣ кун. Шумо дар ин намоишнома ба ҳар як сухани ҳамдеҳагонатон луқма партофта ҳазломез посух мегардонед. Ҳарчанд суханҳо ба шумо рабте ҳам надоранд, вале боз кӯшиш мекардед ки аз маърака ақиб намонда ҳамаро бо чӯб таҳти фишори худ қарор диҳед. Бале, чӣ гуфтани ҳастам ки ҳамон ҳолате ки дар ин ҳамҷо қарор доранд ки дасту поиноро мебандад вай бо аскари Чингизхон, агар овозтона бароред мега ҳамата мекушам. Ай тарс инҷа асосан тарс бозӣ мекунанд. Ҳамин ниҳоди ҳамин одамое ки дар сари пода ҳастанд аз тарс якдигарша намемонанд ки гапи зиёдтӣ гап занад. Инҷа байни ин нақшҳои мода нақши Нуҳ камтар вай равшанфикр аст, вай камтар бедор аст, вай уқа тарсам надорад. Неки вай намемонад, вай мега биё дар тоқая мешинем, ин кӣ буд охи, мо хезем як даъво бардорем, охи як дод занем, як гап занем, ино намемонад. Ина ки дод назад, моро куштанӣ сари моро мехӯрид, то омад кале ҳам моро мебурад, ҳам моро мекушад. Ва як кӯшиш мекунад, не ки ҳамин ҳамдиягони худашон ҳава намемонад ки даст ва кушояд. Монеъ агар ҳавае ки дод мезад, баъд маълум мешавад ки ин як ҳунарманд, як актёр будан, инҳоро бозӣ доронда ҳамон ҳолата маълум мешуд. Ҳамин хеле сахт мегиранд ва бечораро ки ӯ Нуҳа ки намемонад ки о шабора ҷанг мекунад, қариб мумкин дастҳо бастагӣ, агар кушода даст мумкин вай мезадан ба тиёқу ба дастшон мезаданд ки гап ҷин хаб. Дар ҳамон ҳолат албатта инам ҳам яке қаҳрамоне дар ҳамонҷо қаҳрамони асосӣ аст. Ина мисол як гапи нодуруст гуфт, гапи вай мегардонад. Фикри ино дар чи ҳастай? Ана дар ҳамон ҳолате ки ин қадар тарсу ваҳму ҷоншон дар хатар аст, ино байни худош дар бораи ҳамон буқав, дар бораи ки буқаи ки куҷо рафту ӯ хари вай ки помидори кира хӯрду, дар бораи ҳамин баҳс карда шиданам ино. Ина ки аҷоибии пес ҳаме ки ба ҷои кори асосиро ҳал кунанд ки охи ин кӣ буд, чӣ буд, ина ҳал кунанд. Ин байни ҷанҷоли якдигар шуд, масрури якдигар ҷанҷол карда гашта шиданам ҷоба. Бинед, унҷо дар намоиш, дар намоиш Абдумин Шарифӣ аст, ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон, худи Насриддин Нуриддинов ҳунарманди мардуми Тоҷикистон, хуб Бунёд Комилов буданд, Далер Мирхонов, яъне ҳунармандоне ки хеле қаду қомату, яъне чӣ мегӯям, аз нуқтаи назари ҷисмонӣ гирифт хеле бақуввату, яъне бузургруса буданд. Ва ман дар байни мо Хурдакак ман будам ва барои ҳамин ҳам ина ҳамин хел шояд коргардон ҳамин хел чӣ монд, ки вазифа монд, ки яъне як одами майдаҳак, яъне ино ҳам қадар бузургӣ гурдае надоранд, ки бар зидди ҳамин муқобилат нишон диҳанд, ҳарчанд ки ва ягон яроқ надорад, фақат як қамчин дорад, тамом. Ино ҳар як тиёқу унаш калан дораду, унаш намедонам бел дораду, ҳамин гуна як чизое ҳаст, рамзое дорад дар намоиш, ки ина ман фикр мекунам, ки ба ҳадаф расид, барое ки ҳар тамошобине, ки намоиша медид, баъди тамошои намоиш ҳатман меомад пушти, яъне пушти дари ҳунармандо ё дари гримёркҳо, ки суҳбат мекарданд. Як бор ёдам аст, дар фойе мо хеле суҳбат доштем бо баъзе тамошобиное, ки болои ҳамин намоиш суҳбат мекарданд ва мегуфтанд, ки чӣ қадар намоиш ба дарди миллат наздик аст, ба дарди, яъне, тамошобин наздик аст. Ҳангоми нақшофарӣ шумо ҳамдигарро бо тахаллус муроҷиат мекунед. Якеро Воҳима мегӯеду, дигареро Макарон ва савуминро Ғур. Хоса ҳар як ҳунарпеша дар ин намоишнома тахаллуси худро дорад. Ҳар боре ки шуморо Коҷ гуфта муроҷиат мекарданд, аз ин хандаатон намегирифт? Инҷа як ҳолате ҳаст, ки мо ки дар ҳунармандем, актёр, дар ӯ образ, дар он муҳит ки даромадем, ин ханда ӯ чизо нест меша, мерад. Ҳамон ҳолата мо бозӣ мекунем. Мисола, вай мана ки таҳқир кард, мисола, Коҷ гуфт, ман ҳамроя ҷанг мекунам, ки охи чӣ хел ман ҷои ханда мебиям? Ман қатъан уҷа мубориза аст иҷада. Уҷа мо, мисол, як ақидау фикру позитсия, ки ман дорам, вай, мисола, ки мана таҳқир кард, ман қатъан задухӯр намемонам, ки чо мана хел ин ихел мубориза аст уҷада, ӯ ҷои хандаам намебиёд дар иҷа. Яъне ба таври реалӣ нақш меофаред, то тамошобин дарк кунад. Мо ки хандем, мисол, ҳами як лаҳза ки ҳамун ҳолат ки ман борма хандам, тамошобин ай боварӣ мебурояд, ки ҳунарманд мега, ай ҳами иҷрои ҳами нақшаш айодаш набаромад, мега. Ваям баъд дурӯғ мега, и хай бега, театра мега, дурӯғ мебурояд дига. Ҳунарманди асил вай дар образ ки дуромад, то охирон лаҳзаҳо бояд ҳамун риштара, ҳамун мақсад, ҳамуншо бояд барад. Ана баъд ба мақсадаш мерасад. Насриддин Нуриддинов набзи, гӯем ки, маънавии тамошобина хуб омӯхтааст ва медонад дар куҷо чӣ гӯяд, дар, масалан, куҷои саҳна чӣ хел гардиш кунад, чӣ хел, гӯем ки, ба тамошобин ҳунари худа, гӯем ки, расонда тавонад. Ва ин хушбахтии ҳунарманд аст, агар ҳунарманд донад, ки, яъне, риштаҳои, гӯем ки, нозуки ҳамон тамошобин, яъне, чӣ хел гӯем, яъне ба маънае ки завқи риштаҳои нозуки, гӯем ки, асабу ё завқи тамошобин агар ҳунарманд донад, ӯ беҳтарин ҳунарманд аст. Ман ҳамин гуна фикр мекунам ва акаи Насриддин ина хуб медонад ва хуб иҷроро ҳам карда метавонад. Ва дар намоишномаи, гӯем ки, «Моҷарои сари пода» Насриддин Нуриддинов як нақши хеле аҷоиб доранд. Ӯ ҳатман як эрод як каса мегирад, ҳатман як каса, гӯем ки, як мазоқ мекунад. Ҳунару истеъдоди Нуриддини Насриддин пӯшида нест ва ҳеҷ ҳоҷат ба, чӣ гӯям, суханҳои ман надорад, аммо бо вуҷуд месазад, ки чизе бигӯӣ дар ҳаққи ҳунари эшон, дар ҳаққи эшон. Ва хушбахтона ман ба ҷузи ин нақш хеле пештар дар «Зани сарватманд», як намоишномаи танзии хеле хубе, ки Султон Усмон гузошта буд, бо Насриддин барои ҳам нақш иҷро мекардем ва ман ҳунари эшонро дида будам бо чашми сар. Ва эшон дар ҷашнвораи байналмилалии Наврӯз дар кишвари Қазоқистон соҳиби ҷоизаи беҳтарин нақши мардона ҳам шуда буданд. Хуб, ҳама бинандаҳо медонанд, ки Насриддин Нуриддин як ҷавҳараки бисёр хуби танзӣ, ҳаҷв дорад дар ботинаш, чизи худододӣ ҳаст, ки ва уна хеле хубам истифода кардааст ва ҳамин чиз шояд дар нақши Коҷам хеле кӯмак кард. Агар лаҳза яке мабодо ман хандам бигирам, яке ҳамон ҳолат баромадам, ҳамин таваҷҷӯҳ дар ҳис мекунад, ки ин актёрӣ кард мегӯяд. Бале, бале. Ин дурӯғ кард мегӯяд. Яъне самимӣ намебарояд. Самимӣ намебарояд ва дигар бовар намекунад дар ин пьеса, дар ин нақши ман бовар, дар ин намоиш бовар намекунад ва он чизе ки вай бояд бардошт кунад. Ин маъне дорад, ҳар як чиз майда хурд, ҳар як нақш нақш омада омада як мақсади мукаммал дорад, як мақсади олӣ дорад, ки ҳамон тамошобин бори чӣ омада инҷа, чӣ баҳра барад, чӣ ёд гирад, чӣ омӯзад. Ана ҳава бо пухта калон карад дар мағзи ҳамун тамошобин бубурда расонад, ки ҳамин як чи баҳра барад, як чи омӯзад. Ин асос аст. Пьесаи моҷарои сари пода аз ду парда иборат буда, 1 соату 4 дақиқаро дар бар мегирад. Дар ин қисмати намоишнома мардони деҳа аз ҷониби марди ношинос, ки дар тан либоси сарбозии Чингизхон дошт, дастгир мешаванд. Ту ва ту зуд дастони се нафарро бандед, зудтар! Шарораи ин бадбахтӣ хош хӯрда тамоми вилоятҳоро фаро гирифт ва боди самуми ҳамдигар нофаҳмӣ рӯз то рӯз ин оташро метезонд. Акнун ту дастони ду нафарро банд, зудтар, мустаҳкамтар банд. Ман худам назорат карда мебинам. Агар суст баста бошед, каллатонро каллаи гӯсфанд барин ҷудо мекунам. Тезтар! Тезтар ҷун, мустаҳкам. Мебахшед. Акнун ту рафта дастони ӯро банд, зудтар! Пушти ин саҳна чӣ мушкилиҳоеро паси сар кардед, ҳангоме ки дасту поятон баста дар як ҷо менишастед? Умуман барои ҳунарманд вақте ки дар саҳна дасту поша мебанданд, мушкили ҳамин пьеса дар чи аст? Ин асосан театр ба мумкин мондан, не ки ман фикр мекунам, ки як асаре ҳаст, ки агар пьесаи телевизионӣ мешуд, ҳамчун ки камерни мегӯянд, бисёр бо хубтар мешуд. Ин анаги дар сара тасаввур кунед, ки дастои мо бастагия намехел, яъне 5-6 кас дастон бастагӣ, ҳаракат нест. Ана ҳамин қадар барои актёр ин қадар душвор аст, ки дастот бастагӣ пас инҷо ана бо заду хурд мубориза бояд гап зани, ақида, фикри ин қатъи, ин ҳамин кашокаш кашокаш. Хай, ақаллан 10 дақиқа, 15 дақиқа бошад, хай, тоқат. Тасаввур ки 1 соату 4 дақиқа дасту пои мо, дастои мо бастагӣ. Ана хел барои ҳунарманд бисёр зур мебиёд, ира ҳам сухан кардан, ана бисёр ҳаракат, як дигар қариб мо мезанем. Ҳамин қадар бисёр душвора бори бозӣ кардан. Ҳамин ҳунармандо бисёр азоб кашидем, гапа росташ. Не ки хай, мақсад пес ҳамин хел офарида шудааст. Мо ҳунармандем, мо бояд ина офарем. Душворам ки буд, мо кӯшиш кардем, ки ҳамина хай рӯи саҳна биёрем, пешкаши тамошобинон кунем. Агар ки таъриф нашавад, акаи Насриддин Нуриддинов беҳтарин ҳунарманд аст. Бо ин хел устодо, бо ин хел ҳунарманд мисли акаи Насриддин Нуриддинов кор кардан ин як мактаб аст. Яъне ки инҳо таҷриба доранд, бо инҳо кор кардан осон аст, яъне ки онҳо ба мо ёрдам карда метавонанд, яъне ки партнёри хуб аст дар саҳна. Умуман ҳам дар саҳна, ҳам дар зиндагӣ акаи Насриддин беҳтарин инсон аст, беҳтарин мард аст. Ва ман шахсан фахр мекунам, ки бо ҳамин хел ҳунарманд дар театр кор мекунаму ине ки якҷоя нақш бозӣ мекунем. Дар бораи гӯем ки ҳунару истеъдоду умуман фаъолияти ҳунарии акаи Насриддин гап занем, хеле ҳам гӯем ки содаву осон аст. Чаро? Барои он ки як ҳунарманди шӯҳратёре аст, ки тамоми ҷумҳурӣ ӯра аз хурд то бузург мешиносанд. Аз он ҷумла худи ман аз даврони кӯдакӣ мунтазири анамун саҳнаҳои, гӯем ки лаҳзаҳои гуворошон будам. Ҳатто мехостам пайравиам кунам, гарчанде ки ман аз санъат дур будам, хурд будам. Ӯ дар як қолаби муайян намеистад, ӯ пайваста кӯшиш мекунад, ки ба истилоҳ гӯем, импровизатсиони актёр аст, яъне дар саҳна дар ҳар ҳолат тағйир меёбад ва барои ҳамин тамошобин ҳайрон мешавад. Барои ҳамин тамошобин шефтаи ҳунари Насриддин Нуриддинов шудааст ва мешавад, ба хотире ки ӯ ҳунарманде ҳаст, ки ӯ дар ҳар гардиш метавонад, ки фикри инсонро тағйир диҳад. Чаро коргардони намоишнома Нозим Меликов шуморо маҳз дар нақши коҷ интихоб кардаанд? Акун диди ҳамон режиссёр худаш, режиссёр асосан хӯҷаини ҳамин намоиш, офарандаи ҳамин намоиш, аслан ин режиссёр аст ва режиссёр интихоб мекунад. Ҳамун одам Мебина, хай, нақшҳои мана дидагӣ аст Нозим Меликов. Мумкин ҳамин дар ҳамин нақш ҳамин мана дидааст, ҳамин аз рӯи характер, аз рӯи мисола ҳунар, аз рӯи қиёфа бошад, аз рӯи чизе бошад, ки ҳамин ман наздик будам, барои мана пешниҳод кард, ки нақши куҷа худат бозӣ мекунӣ. Мо ҳам хубта қабул кардем. Ҳама дурустина! Подабонатон кист? Кист подабонатон? Намедонем, ака, намедонем. Ман ин молҳоро бурда ба арвоҳи падари шумо бепадарҳо худоӣ мекунам. Агар то омадани ман ягон кас аз ҷояш ҷунбад, он гоҳ аз хешу табор ва зану фарзанд умед накунед. Фаҳмо? Каси ягон нияти бад доштаро ман худам пӯст мекунам. Фаҳмо? Асар ҳамин гуна ҳаст ва худи коргардонам ҳамин тавр монд, ки яъне якам ба дарди мо бихӯрад. Ва хеле ки медонанд, театр оинаи зиндагӣ аст, чун оина ки бошад, оина бояд он чизҳоро акс кунад, ки доғи рӯз аст. Ва мо ҳамин гуна ин намоиша худи коргардон рӯи саҳна ва ин нақша ба ман дод. Чаро дар ин намоишнома шумо ба иғвову дасисаҳои зани деҳа бовар мекардед, дар ҳоле ки суханҳояш воқеият надошт? Ино аз тарси худашон, агар ино камтар ино ҳушёр мешуданд, камтар агар то ин дараҷа наметарсиданд. Тарс инҷа аст дар вуҷуди инсон, тарс аз ҳама чизи бадбахт бадтар аст. Ҳарчи тарс аст, ҷасурӣ ҳаст, не ки иҷода ҳамун тарс воҳима бисёр лағат кардин дорад. Агар одам тарса, ина шумо мо бошед, агар даҳо яке тарсем, ҳамин пеш чашма набинем ҳамунҷо чӣ буд, аз тарса медиҳам я чизе буд бигӣ, чунки ҳамон мо тарсидагием. Агар на медидем, ки ҳамунҷо чӣ буд, ё дарахт буд, ё як тиреза буд. Ина ҳолати ино доранд дар ин саҳна, тарс ҳамин ино лағат кардагӣ, ки аз тарси худшона ҳамон аҳамият надоданд, ки вай актёр аст. Агар сод медонанд, ки ҳамон чиз сохта аст, вай чизаша риши чизаша мегирад кохи. Вай мегӯ, ки мега ҳамин риши ҳамин сохта, ин риши худаш не, одам агар натарсад, мега ин риши худаш не, мефаҳмед. Офаридани ин нақш барои худи шумо писанд буд? Бале, писанд буд. Чунки инҷа як ман гуфтам, ин нақши асосӣ инҷа ман нестам. Инҷа нақш, инҷа қариб ҳама нақши асосӣ аст. Ина боқилаем ҳунармандои бисёр маъруф, ҳунармандои бисёр ҳам ҷавон ҳам ҳастанд, ҷавони бо ҳунар ҳастанд. Ҳамроҳи ин кор кардан барои ман хушбахтӣ аст. Бо аз ҳамин саҳнаҳое ки мо бозӣ мекунем, бо худ мо як ҳаловат ҳам мебарем. Вақте ки ба мақсад мерасӣ, вақте тамошобин туя мефаҳмад, он чизе ки ҳамин песа мақсади асосиш вақте вада мерасад, барои албатта мо хушҳол мешавем, ки мо беҳуда кор накардем. Дар мавзеи Чорвочаро, ки берун аз деҳа ҷойгир аст, шумо бо ҳамдеҳагонатон беҷангу туҳма зиста наметавонед. Агар махфӣ набошад, дар кадом лаҳзаи намоишнома суханатонро фаромӯш кардед ва бадоҳатон аз худ сухан илова намудед? Инҷода чӣ гап занам, чунки гапҳои ҳар як чи ҳамин канда канда аст. Ихе мо монологи дароз надорем, мисола ки диалоги бисёр дошта бошем, ки гап занем. Инҷа ҳамин ҷумлаҳошо кӯтоҳ кӯтоҳ гап мезанем. Инҷа ҷанг аст, мубориза аст. Хай, баъзе мешавад, ки ина мисола банги мегӯяд, ки ман дар онҷа ман айҷо омада, аз боло омада будам, ки боло батан ҳам яке гап гум мешавад. Дигар нафар баромад. Баъд дигар хай мефаҳмад, ки гап нест, гап мурд, гап нест дигар. Вай мефаҳм, ҳис мекунад, ки бояд гап гап назӣ, ин гап мезанад, баъд ин гап ин акбар нигаҳ наме, ту кай гап та биёре, ба гап ихи нест. Ин саҳна ҳамин хел, ин нафаси зинда аст. Ҳамин як нафас ки дер монди ва тамошо ҳис мекунад, ки ҳамин гап ша гум кард ё дигар чӣ мешавад. Барои ҳамин як ки мо якдигарро бо дастгирӣ мекунем, ки мумкин ҳис ҳам намекунад, тамошо ҳис намекунад ина. Намоишномаи моҷарои сари пода чанд маротиба пешкаши роғибони театр гардидааст ва дар интиҳо ин намоишнома бо чӣ анҷом меёбад? Ин намоиш хеле зиёд рафт ва бо чӣ анҷомид ин намоиш? Асосан ҳамун вақте ки актёр ки нақша Суроб Ҷанҷолов бозӣ мекунад, вақте ки вай худаша баъд риша мегирад, ки ин сарбози муғул набудааст, мегӯяд, ки ман ҳама актёрам, гуфти шумо ҳунармандам, театр мегӯяд. Баъд ана ҳамин нақши ана ҳамин Суроб баъд ҷанбасти ҳамин намоиша мекунад, песа ҷанбаст мекунад, ки шумо мегӯяд, хай, иқа тарсӯй ҳасти шумо, ки аз тарси худотона то ин дараҷа инсоният бояд натарсад. Шумо инсон ҳастед. Эй Пора пораҳо дар кӯҳ, пораҳо камшӯру камшуур, эй бешарораҳо, эй камшумораҳо, дар осмони ақл ва дар замини ҷаҳл, эй бешумораҳо. Аз ваҳдати худо то ваҳдати худӣ гуфтанд нуқтаҳо, карданд ишораҳо, аммо ҳанӯз ҳам худро насохтед дар ишқи зиндагӣ, эй ҳеҷ кораҳо. Аммо ҳанӯз ҳам дуздона мебаред аз чашм сурмаҳо, аз ёр ёраҳо, аммо ҳанӯз ҳам дуздони кишваред дар пушти бораҳо, пушти тавораҳо. Инсофатон куҷо? Алтофатон куҷо? Пирони пораҳо, ришони ришваҳо, эй нанг бар шумо! Ин бори нангро ҳаргиз намекашад лак лак қатораҳо. Фардо чӣ бошадо? Пурсанд аз шумо чашмони кӯдакон аз гаҳвораҳо. Эй вой бар шумо! Эй вой бар шумо! Инсон бояд ватани худа дӯст дорад, миллати худа дӯст дорад. Миллат дӯстдорӣ дар чи аст, ки ино бинед, ки дар як деҳа ҳастанд, якдигарша қариб мехӯранд. Охир барои чӣ? Барои як гов, як буқақа, як гов як ҷо дур омадааст ё як помидор касе хӯрдааст, якдигарро мумкин бизананд, намедонам, маъиб мекунанд барои як чиз. Деги дар маҷмӯъ ин тарбия аст, ки бо он ватандӯст бошем, миллатдӯст бошем, мо якдигарро ҳурмат кунем, инсондӯст бошем. Мо ташаккури зиёд барои як суҳбати дилнишин. Аз суҳбат бо шумо хеле хушам омад ва бовар дорем, ки бо аҳли ҳунарпешаҳои театр аз ин дида боз намоишномаҳои ҷолибу диданиро пешкаши тамошобинони театр мегардонед. Ман шод ҳастам, ки шумо рӯ ба театр овардед ва мардум, тамошобин, ҷавонои бисёр азизу меҳрубони мо дар театр боз наздиктар мешаванд. Саломат бошед. Марҳамат, ба театри мо биед. Рӯзгори хубу хушро ба шумо таманно мекунем. Хушомадед. Саломат бошед. Бинандагони гиромӣ, қаҳрамони мо аз намоишномаи моҷарои сарипода ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Насриддин Нуриддинов аз Театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов буданд. Хайр, хуш бошед.